ассалому алайкум нанагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. натиҷагирӣ аз фаъолияти 6 моҳа дар кумитаву агентиҳои гуногун, баргузории нишастҳои матбуотӣ дар ин замина, баррасии фаъолияти нимсолаи телевизиони душанбе, вазифагузорӣ барои беҳтар намудани сатҳу сифати барномаҳо, қоидавайронкунӣ аз ҷониби велосипедронҳо дар шаҳри Душанбе. масъулият бештар ва назорат бояд ҷиддӣ гардад. чороми август президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боздиди корӣ ба Туркманистон сафар карданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурияи Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурияи Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. Дар ин сафар президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчиёни президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, вазирони нақлиёт, саноат ва технологияҳои нав, фарҳанг ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. давоми 6 моҳи соли 2025 дар қаламрави ҷумҳурияи Тоҷикистон 222 ҳодиса ва ҳолатҳои фавқулодаи табиӣ ба қайд гирифта шуд, ки аз ин шумораи ҳодисаву ҳолатҳои фавқулодаи дорои хусусияти табиӣ дар 9 ҳолаташ ба иқтисодиёти шаҳру ноҳияҳо ба маблағи 19 миллиону 665 ҳазору 300 сомонӣ зарар расонидааст, гуфта шуд зимни нишасти матбуотии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон. дар раванди нишасти матбуотии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон иттилоъ дода шуд, ки ҷиҳати коҳиши ҳолатҳои фавт ва ғарқшавӣ тадбирҳои пешгирӣ аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ тариқи гузарондани рейдҳо, гурӯҳҳои корӣ ва дигар чорабиниҳо гузаронда шуд. дар баробари гузарондани корҳои таблиғотӣ ҳамзамон тавассути радио ва телевизион ва дигар расонаҳои ҳарбӣ муроҷиатҳо пахш гардиданд. мутаассифона ҳамоно дар иншоотҳои обравонӣ одамон ба ҳалокат мерасанд. дар натиҷаи риоя накардани техникаи бехатарӣ ҳангоми обозӣ дар давраи ҳисоботӣ дарёҳо ва кӯлҳо 91 нафар ҷони худро аз даст доданд, гуфта шуд зимни нишаст. дар нимсолаи аввали соли 2025 наҷотдиҳандагони кумита ва сохторҳои наҷотдиҳӣ 379 маротиба баромади фаврии амалиётӣ анҷом доданд, ки дар натиҷа 80 нафар шаҳрвандони ҷумҳурӣ наҷот дода шуданд. дар идомаи нишасти хабарии ин ниҳод гуфта шуд, ки роҳбарияти кумита бо намояндагон ва роҳбарони созмонҳои байналмилалӣ, корпуси давлатӣ, ташкилотҳои хориҷӣ ва дигар шарикони рушд барои тақвият бахшидан ва ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷониба бо мақсади баланд намудани маҳорати касбӣ, бозомӯзӣ, такмили малакаи кормандон ва омӯхтани таҷрибаи кишварҳои хориҷӣ дар соҳаи пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода дар нимсолаи аввали соли 2025 дар ҳудуди ҷумҳурияи Тоҷикистон 16 маротиба курсҳои омӯзишӣ ва семинару тренингҳо баргузор гардида, дар онҳо 44 нафар хизматчони ҳарбии кумита иштирок намуданд. ҷиҳати ҷорӣ намудани биниши рақамӣ бо хадамоти гумрук ҳамкорӣ роҳандозӣ гардида, дар марҳилаи аввал дар 56 дидбонгоҳи гумрукӣ ва 14 нуқтаҳои гумрукӣ насби сабткунандаи лидерӣ пешбинӣ гардидааст. ин нуқта зимни нишасти матбуотии агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон ба хабарнигорон пешниҳод гардид. идомаи мавзӯъ дар ин бора. зимни нишасти хабарӣ директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон Хуршед Мирзо қайд намуд, ки дар давраи ҳисоботӣ низоми рақамии нафақа аз ҷониби агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ ва агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа ҷорӣ гардид. низоми мазкур имкон медиҳад, ки ҳамгирӯии дигар вазороту идораҳоро ҷиҳати минбаъд ба таври автоматӣ муайян ва муқаррар кардани нафақа ё пешгирии ҳолатҳои пардохти нафақа берун аз таъйинот фароҳам меоварад. айни замон низом дар 68 шаҳру ноҳияҳои кишвар пора мавриди амал қарор дода шудааст. дар ин давра тибқи тартиби муқаррар гардида дар назди агентии муассисаи давлатии ҳифзи маълумот тавзеҳ дода шуд, ки он фаъолият дар соҳаи таъмини амнияти киберии низомҳои иттилоотӣ, махзанҳои коркарди маълумот ва назорати ҷамъоварӣ, коркард, истифода, паҳн намудан ва ҳимояи барномавии ҳифзи маълумотро дар низомҳои иттилоотӣ ва махзанҳои коркарди маълумот амалӣ менамояд.
дар давраи ҳисоботӣ муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи инноватсия ва технологияҳои рақамии Тоҷикистон дар заминаи донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб таъсис дода шуд. дар назар аст ки дар баробари дигар муассисаҳои таълимӣ донишгоҳи номбурда барои омода намудани кадрҳои болоёқади соҳа мусоидат хоҳад кард. ҳамчунин зикр гардид ки бо мақсади баланд бардоштани зарфияти кадрии соҳа масъулини агентӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии дахлдор аз ҷумла намояндагии донишкадаи рушди менеҷменти Сингапур дар шаҳри Душанбе ки дар он факултет оид ба ҳимояи кибери ифтитоҳ ёфтааст бо донишҷӯён ва олимони ҷавони ихтисосҳои марбута суҳбату вохӯриҳо мунтазам анҷом медиҳанд. Бояд қайд намуд ки яке аз дастовардҳои муҳими байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи инноватсия ва технологияҳои рақамӣ қабули қадномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба зеҳни сунъӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор дар Осиёи марказӣ мебошад. Қадномаи мазкур бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз моҳи сентябри соли 2024 аз минбари Ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид ироа гардида буд. инчунин дар давраи ҳисоботӣ дар натиҷаи корбарӣ бо як қатор кишварҳо аз ҷумла бо ҷумҳурии мардумии Чин, Федератсияи Русия, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Исломии Эрон ва ҷумҳурии Муғулистон 6 санади ҳамкорӣ дар соҳаи инноватсия ва технологияҳои рақамӣ ба имзо расонида шуданд. با مقصد پیشگیری و محدود کنی فعالیت انحصاری، رقابت بی‌وجدانانه و براه ماندن رشد رقابت سالم در زمینه پیشنهاد سوبیکت‌های خواجه‌گیردار، نرخنامه خدمت‌رسانی برخی از سوبیکت‌های خدمت‌رسان از جمله محصولات شیری، تشکیل استراحت تابستانه کودکان و نورسان و خدمت‌رسانی علاقه موبیلی از جانب خدمات ضد انحصاری بررسی و به موافقه رسانیده شده است. قید گردید ضمن نشست مطبوعاتی خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. دوام 6 ماه سال روان از جانب خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان 178 عدد نرخنامه خدمت‌رسانی‌های پولکی، مؤسسه و تشکیلات‌های دولتی و غیر دولتی از جمله مؤسسه‌های طبی 27 عدد و مؤسسه‌های تحصیلات عالی، میانه کسبی و مؤسسه‌های علمی 59 عدد و 92 عدد نرخنامه خدمت‌رسانی‌های پولکی در دیگر ساحه‌ها مورد تحلیل و به موافقه رسانیده شدند. نرخنامه‌های خدمت‌رسانی پولکی ساحه مالی و تندرستی به استثنا مؤسسه‌های نوتأسیس، اختصاص‌های نو و لیسه‌های دولتی تعلیمی در سطح عمل کننده به موافقه رسانیده می‌شوند. با مقصد معین نمودن سبب‌های بالاروی نرخ محصولات در بازار و پیشگیری بلندشوی به اساس آن خدمات ضد انحصاری در دایره طلبات قانونگذاری و وکالت‌های خود در یک قطار سوبیکت‌های خواجه‌گیردار سنجش‌های نقشه‌ای و 1.8 میلیون سامانی آشکار و به بودجه دولت به مبلغ 1.5 میلیون سامانی گذرانده شد. تحلیل‌ها نشان می‌دهند که در نیم سال یکم سال 2025 بازار واردات گندم رقابت‌پذیر بوده. اشتراکچیان بازار مالی 66 سوبیکت خواجه‌گیردار را تشکیل می‌دهد و از جانب آنها به جمهوری 613,000 تن گندم با مبلغ 143.6 میلیون دلار با نرخ میانه 234 دلار برای یک تن وارد کرده شده است که این نسبت به همین دوره سال گذشته واردات آن 149,600 تن یا 32.2% افزایش یافته است. اینچنین در ادامه نشست خبری گفته شد که در نیم سال یکم سال 2025 به حدود گمرکی جمهوری 24,400 تن ارد با مبلغ 7.4 میلیون دلار با نرخ میانه 306 دلار برای یک تن وارد کرده شده است که نسبت به همین دوره سال گذشته واردات آن 14,700 تن و یا 36.6% کاهش یافته است. در برابر این موافق معلومات آماری در ماه ینور ایول سال 2025 در جمهوری به مقدار 303,600 تن ارد استحصال کرده شده است که حجم استحصال آن نسبت به همین دوره سال گذشته 48,000 تن یا 15.5% افزایش یافته است. گفته شد ضمن نشست. ҳайати эҷодиву техникии телевизиони душанбе дар давоми нимсола якуми соли 2025 тамоми рӯйдодҳои муҳими ҳаёти сиёсию иқтисодӣ ва иҷтимоии фарҳангии ҷомеа бахусус шаҳри Душанберо ҳамарӯза тавассути барномаҳои иттилоотӣ, сиёсию таҳлилӣ ва фарҳангию фароғатӣ омода намуда пешниҳоди тамошобинон гардониданд. Ин нуқта зимни ҷаласаи ҷамъбастии телевизиони Душанбе таъкид шуд. Чорабинӣ дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳ Мансур доир гардид.
гардед. бо иштироки масъулини кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва ҳайати эҷодию техникии телевизиони Душанбе дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ҷаласаи ҷамъбастии телевизиони Душанбе дар нимсолаи аввали соли 2025 баргузор гардид. зимни баромад масъулин изҳор доштанд, ки муассисаи давлатии телевизиони Душанбе фаъолияти худро дар асоси амру фармонҳо ва дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, талаботҳои Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи телевизион ва радиошунавонӣ, дар бораи матбуот ва дигар воситаҳои ахбори omma, дар бораи реклама, қарорҳои маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, қарорҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва дастуру супоришҳои мақомоти шаҳрдорӣ амалӣ месозад. роҳбарияти телевизион изҳор доштанд, ки дар давраи ҳисоботӣ 31 ролики таблиғотии чорабиниҳои оммавӣ ва 70 лавҳа дар бораи зебогиҳои табиат дар фасли зимистон ва айёми баҳорон, ҷашни бостонӣ Наврӯз ва обудонии кӯчаву хиёбонҳои пойтахт, намои шабонаи биноҳои баландошонаи маъмурию истиқоматӣ, таҳия ва манзури бинандагон гардиданд. мавриди зикр аст, ки ҳама чорабиниҳои сатҳи баланди ҷумҳуриявию байналмилалӣ, ки дар пойтахт баргузор мегарданд, бо истифода аз студияи сайёри муассисаи давлатии телевизиони Душанбе сабт гардида, ба кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда мешавад. аз ҷумла дар давоми 3 моҳи аввали соли ҷорӣ бо истифода аз студияи сайёри Калон 8 чорабинӣ ва бо студияи сайёри Хурд 40 чорабинӣ сабт карда шуданд. ҳамзамон масъулин зимни ҳисоботи худ қайд намуданд, ки дар давраи ҳисоботӣ аҳли эҷоди идораи барномаҳои иттилоотии телевизиони Душанбе дар мавзӯъҳои мухталифи дорои аҳамияти шаҳрӣ барномаи иттилоотӣ вақт пешкаши тамошобинон намуданд. аз ҷумла 1042 гузориш, 465 нашри барномаи иттилоотии вақт, 310 нашри барномаи русии Время, 24 нашри ҷанбастии 7 рӯзи Душанбе ва 24 нашри ҷанбастии Неделя в городе бо забони русӣ пахш гардид. дар маҷмӯъ 117 соат барномаи асл ва 347 соат барномаи такроран пешниҳоди бинандагон карда шуд. дар давоми нимсолаи 1 соли 2025 аз ҷониби идораи барномаҳои сиёсӣ ва таҳлилӣ 82 барнома, 2 филм ва якчанд видеоролик таҳия ва пешкаши бинандагон карда шуд. ҳамчунин дар ин давра аз ҷониби идораи фарҳангӣ ва барномаҳои мусиқӣ 152 барнома, 12 филми мустанад, 7 гузориши муфассал, 7 ролик ва 7 лавҳа омода карда шудааст. ҳамин тариқ давоми нимсолаи 1 соли 2025 дар маҷмӯъ 234 барномаи муаллифӣ, 465 нашри барномаи иттилоотии вақт, 310 нашри барномаи русии Время, 1042 гузориш, ҳамчунин 14 филми мустанад ва 31 ролики таблиғотӣ доир ба масъалаҳои муҳими ҷомеа таҳия ва манзури бинандагон карда шудааст. муассисаи давлатии телевизиони Душанбе тасмим дорад, ки минбаъд низ фаъолияти худро ҷиҳати инъикоси ҳамаҷонибаи сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ва дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо пешниҳоди барномаҳои ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир беҳтар намояд. сафари омӯзишиву сайёҳатии мо дар ҷумҳурии Қирғизистон аз тамошои боғи Ал-Арча оғоз гардид. ин боғ монанд ба мавзеи шаҳристони Тоҷикистон аст ва ҳоло бо бунёди инфраструктураи нав масъулин талош доранд, ки ин минтақаро ба як макони сайёҳии зебо обод табдил диҳанд. боғи миллии Ал-Арча дар баландии 2200 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. он яке аз аввалин боғҳои ҳамсон дар ҷумҳурии Қирғизистон ба шумор меравад, ки соли 1976 таъсис ёфта шудааст. дар ҳудуди боғ ба ғайр аз ҳайвоноту паррандаҳои мавсимию доимӣ ҳамчунин қариб 800 намуди рустаниҳо ба қайд гирифта шудааст, ки ба зебоии ин муҳит таъсири мусбат мерасонанд. дар баробари сайёҳони дохилӣ аз хориҷи мамлакат низ шумораи зиёди сайёҳон ба ин минтақа меоянд. дар идомаи сафар дар ҷумҳурии Қирғизистон мо имкон пайдо кардем, ки бо фаъолияти ду расонаи иттилоотӣ, агентии миллии иттилоотии Қирғизистон Кабар ва шабакаи телевизионии Алато 24 шинос шавем. Кабар муҳимтарин агентии давлатӣ дар Қирғизистон аст, ки чорабиниҳои гуногунро пӯшиши хабарӣ медиҳад. ҳамон тавре ки иттилоъ дода шуд, ин агентӣ ҳамарӯза бо 6 забон хабарҳои расмию давлатиро ба аудиторияи худ пешниҳод менамояд ва ҳоло инҷо ҳамкасбони мо аз ҷумҳурии Қирғизистон доир ба сохтор, муҳимият ва таркиби иттилоотию кадриву идораи ин агентии иттилоотӣ маълумот дода истоданд. муовини директори агентӣ Холида Ригашева дар хусуси фаъолияти кунунии ин агентӣ, аҳамияти иттилоот дар замони имрӯз, тарзи пешниҳод ва баррасии масъалаҳо дар самти пешниҳоди хабару мақола, истифодаи технологияи муосир дар агентӣ ва дастовардҳои муҳими соҳа ибрози назар намуда, таҳкими ҳамкориро байни васоити ахбори оммаи ду давлати ҳамсоя ба манфиати ҷонибҳо арзёбӣ намуд. рӯзноманигорони тоҷик низ дар ин замина пешниҳод ва назари худро дар хусуси пур кардани фазои иттилоотӣ ва баррасии муҳимтарин масъалаҳое, ки ба фаъолияти рӯзноманигорон дахл дорад, баён намуданд. Проходите, угощайтесь.
تلویزیون اطلاعاتی آلاتو 24 سال 2016 تأسیس یافته خبرها و دیگر برنامه‌های دارای جنبه اطلاعاتی را با زبان‌های قرغیزی و روسی پیشنهاد می‌نماید. در جریان صحبت با مسئولین و خبرنگاران این شبکه اطلاعاتی و بازدید استودیوی پخش برنامه‌های خبری معلوم گردید که روزنامه‌نگاران قرغیز نیز تلاش بر آن دارند که در زمانی که تکنولوژی معاصر و سامانه‌های اجتماعی در جامعه موقع نظر است دارند از این واسطه‌ها ثمرناک استفاده برند و دایره بیننده‌های خود را در داخل و خارج مملکت بازم بیشتر نمایند. این شبکه تلویزیونی در بینوی سابق شبکه اولی تلویزیون قرغیزستان تأسیس یافته است و کارمندان همه روزه پای کار و فعالیتند و این زمان نیز ما در استودیوی مرکزی این شبکه تلویزیونی قرار داریم و برای ثبت برنامه اطلاعاتی همکسبان ما از جمهوری قرغیزستان پای کار هستند و همزمان همکسبان دیگری ما دایر به کار و فعالیت این شبکه تلویزیونی معلومات را برای همکسبان خود از جمهوری تاجیکستان پیشنهاد نموده ایستادند. سیاحت به موضوعهای گوناگون قسمت دیگری برنامه سفر بود. اینجا درای قرچین یک موضع زیبای قرغیزستان است. ما شاهد برگزاری مسابقه‌های گوناگون گردیدیم. در این موضع برای برگزاری چنین مسابقه‌ها امکان مساعد بوده، اینفراساختور ضروری در آن مهیا شده است. عقاب و اسب در فرهنگ مردم قرغیز مقام خاص داشته است و همزمان با اشتراک عقاب و اسب نمودهای گوناگون بازی‌های ورزشی را راه‌اندازی نمودند که در مجموع آن را ورزش اتنوگرافی نام میبرند و امروز نیز برای ما نمونه گوناگون این نمود ورزش را نمایش دادند که بسیار زیبا و برای همه همراهان ما پسند آمد. با اطلاع مسئولین در این موضوع در برابر تمرین به نمودهای گوناگون ورزش ملی از قبیل اسب دوانی، نیزه پرتابی، شکار توسط عقاب و غیره 3 مرتبه بازی‌های عمومی جهانی کوچیان نیز برگزار شدند. با این موضوع در همه موسم سیاحان داخلی و خارجی آمدند در برابر انجامیابی برنامه‌های رنگین فرهنگی و ورزشی اتنوگرافی همچنین در خانه‌های قدیمی مردم قرغیز اویلوی اقامت می‌کنند و با فرزندان خود درباره تاریخ و فرهنگ گذشتگان قصه می‌کنند. Здравствуйте, уважаемые гости! Добро пожаловать в культурный центр Рухордо. مرکز فرهنگی روخوردو به نام نویسنده خلقی قرغیزستان چنگیز احمدوف مکان اساسی تاریخی و فرهنگی در شهر چولپوناتا می باشد. در برابر فراگیری معلومات مهمی تاریخی دوره‌های گوناگون ملت قرغیز و فرزندان فرزانه این ملت که به خاطر پیشرفت و شکوفایی آن تلاش نمودند، یک گوشه این مرکز فرهنگی که در فضای باز تشکیل کرده شده است به فعالیت سرمحصول و اثرهای ماندگار نویسنده خلقی قرغیزستان چنگیز احمدوف بخشیده شده است. آن در یک پهلوی مروارید آسیا مرکزی ایسخکول جای گرفته است. چاره‌بینی‌های زیادی ادبی و فرهنگی برگزار می‌گردند و به خاطر جلب بیشتر سیاحان экскурсияҳои омӯзишии иттилоотӣ амалӣ карда мешаванд. Главный герой всего эпоса Манас описывается как 2-метровый мужчина весом больше 100 килограмм. яке аз мавзеъҳои зебо на танҳо дар ҳудуди қирғизистон балки осиёи марказӣ ин исихкул мебошад. рӯзноманигорони тоҷик имкон пайдо намуданд ки бо истифода аз сафинаи замонавӣ дар обҳои пурмавҷи исихкул сайру саёҳат намуда ин мӯъҷизаи табиати афсонкорро аз наздик бубинанд. мас тавассути имкониятҳои ҳамин сафар мо имкон пайдо намудем ки бо марвориди қирғизистон ё ҳамон исихкули машҳур ошноӣ пайдо намоем. чунин боздид барои мо имконият фароҳам менамояд ки ҷаҳонбинии худро васеъ намоем ва ҳамзамон бо имкониятҳои сайёҳию фарҳангии ҷумҳурии қирғизистон ошноии бештар пайдо намуда барои таҳкими робитаҳои минбаъдаи дӯстию ҳамҷаворӣ саҳми муносиби худро гузорем. дар маҷмӯъ ин сафар ки ба хотири таҳкими робитаҳои тоҷикистон ва қирғизистон аз ҷумла рӯзноманигорони ин ду давлат амалӣ гардид, бори дигар аз он дарак медиҳад ки дар ҳама давру замон танҳо дӯстию ҳамдилӣ ва рафоқат миллатҳоро ба ҳам меоранд ва дастоварду комёбиҳоро бештар месозанд. ҷои таъкид аст ки дӯстию ҳамкорӣ байни давлатҳои мо боз ҳам густаришу таҳким хоҳад ёфт. электромобил аз ҷумлаи автомошинаҳои дорои муҳаррики барқӣ буда аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошанд ва хароҷоти истифодаашон ҳам камтар аст. дар кишвари мо низ таваҷҷӯҳ ба электромобилҳо давоми солҳои охир афзудааст. шарҳи бештар дар саҳифаи навбатии барнома.
электромобилҳо автомошинаҳое мебошанд ки бо нерӯи барқ ҳаракат мекунанд ва сади роҳи флосшавии ҳаворо мегиранд. имрӯзҳо ин гуна мошинҳо дар саросари ҷаҳон маъмул гаштанд. яке аз насли нави чунин автомошинаҳо ин мошини гибридии ROX 01 мебошад. мошини гибридии ROX 01 бо технологияи RIF фаъолият намуда муҳаррики бензинӣ танҳо барои пуркунии батарея истифода мешавад, дар ҳоле ки ҳаракат пурра бо муҳаррики барқӣ таъмин мегардад. дар ин замина бо иштироки масъулини ширкати Vector ва намояндаи ширкати ROX дар Тоҷикистон ва намояндагони васоити ахбори омма нишасти матбуотӣ оид ба таъсис додани корвони байналмилалии ROX Silk Road Tour доир гардид. тавре ки иттилоъ дода шуд, меросбарони роҳи абрешим ин маротиб бо шакли муосир гибридҳои нави ROX 01 аз масири таърих мегузаранд ва Тоҷикистон ба яке аз нуқтаҳои калидии ин сафар табдил хоҳад ёфт. сафари 90-рӯзаи ROX Silk Road Tour тамоми қитъаи Авроосиёро фаро гирифта, ҳадафаш намоиши технологияҳои нави нақлиёти устувор мебошад. ба гуфтаи иштирокчиён, Тоҷикистон бо манзараҳои нотакрори кӯҳистонӣ, роҳҳои ҳамвор ва меҳмоннавозии гарми худ хотираи амиқро бо иштирокчиёни ин тадбир эҳдо хоҳад кард. Сегодня вашему вниманию представляем данные автомобили ROX. И хотим вас познакомить с этим уникальным брендом, потому что данные машины включают в себя не только обычный набор опций, да, автомобили имеют широкий набор опций по передвижению не только в городе, но и за городом, да, с выбором режима типа покрытия, камни, там, снег, либо это там бездорожье. Но плюс преимущество наших автомобилей, они имеют отличный большой набор опций для комфорта. К примеру, это второй ряд сидений, который оснащен массажными креслами. Что позволяет не только водителю наслаждаться поездкой на дальние расстояния, но и пассажирам автомобиля чувствовать себя комфортно. автомошинаи ROX то 1338 км масофаро дар як вақт таъин намуда, қувваи умумии муҳаррикаш ба 476 қувваи асб мерасад. ин имконият медиҳад ки мошин то 100 км/соат дар 55 сония расад ва дар ҳар гуна роҳ аз ҷумла кӯҳистон ва роҳҳои ноҳамвор устувор ҳаракат кунад. тавре масъулин қайд намуданд, мо бо ин сафар на танҳо пайванди таърихиро зинда мекунем, балки роҳи ояндаи устуворро нишон медиҳем ки гузашта ва навовариро ба ҳам мепайвандад. дар ҷарони нишаст масъулиятҳои экологӣ, рушди технологияҳои нақлиётӣ ва ҳамкориҳои байни фарҳангӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. пас аз анҷоми саёҳат дар Тоҷикистон, корвони ROX Silk Road Tour роҳи худро ба дигар кишварҳои Авроосиё идома медиҳад ва паёми худ инноватсия ва рушди устуворро ба ҷаҳониён муаррифӣ месозад. дар доираи нақшачорабиниҳои навбатӣ шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе амалиёти мақсадноки шартии велосипедронро роҳандозӣ намуд. гузориш дар ин хусус. аз таҳлилҳо ва назарсанҷиҳои кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ бармеояд ки вақтҳои охир содиршавии садамаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки велосипедронҳо, самокатҳои худгард, мопедистон зиёд ба қайд гирифта шудааст. дар робита ба ин омурҳои нигаронкунанда, роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе амалиёти мақсадноки шартии велосипедронро дар доираи нақша чорабинии навбатии худ ташкилу роҳандозӣ намуда, бо кормандони ширкатҳои хизматрасонӣ хӯрокҳои тестайёр ки аксарияти онҳо тавассути самокатҳои худгард ва мопедҳо дар роҳу кӯчаҳои пойтахт ҳаракат мекунанд, суҳбат вохӯрӣ доир намуданд. зимни вохӯрӣ зикр гардид ки садамаҳои роҳу нақлиёт бо иштироки ронандагони самокатҳои худгард ва мопедҳо бештар гардидааст. аз ин рӯ аз онҳо даъват карда шуд ки қоидаҳои роҳу нақлиётро риоя намуда, ҳамзамон ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт монеа эҷод насохта, ҳаёти худ ва дигаронро ба хатар нагузоранд. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳаракат дар роҳ, ронандаи велосипедрон ё худравонакҳои барқӣ ҳамчун иштирокчии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб рафта, уҳдадор аст ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намояд. дар давоми 7 моҳи соли равон дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо иштироки ронандагони худравонакҳои барқӣ ё велосипедронҳо 19 ҳодисаи нохушии нақлиётӣ ба қайд гирифта шуда, дар натиҷа 2 нафар ба ҳалокат расида, 18 нафари дигар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштанд. аз ин лиҳоз аз тамоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан ронандагони дучархарон ё худравонакҳои барқӣ хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми иштирок дар раванди ҳаракат қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд.
сабаби асосии ба садамаҳои роҳунақлиё дучор гаштани дучархаронон ва самокатҳои худгард аз як тараф надонистани оддитарин талаботи қоидаи ҳаракати роҳ бошад, аз тарафи дигар беэҳтиётии падару модарон нисбати фарзандони худ арзёбӣ мегардад. зимнан кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе шумораи зиёди дучархаронон ба хусус скутерҳои худгардро ки бетоскло ҳаракат намуда ба қоидавайронкунии дағали роҳ медоданд, дар асоси талаботи моддаи 340 қисми 2 ва 327 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд. инчунин аксарияти онҳо ба ҷаримагоҳ интиқол дода шуданд. аз ин лиҳоз роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз тамоми ронандагони скутерҳои худгард, мопедҳо ва дучархаронон даъват ба амал меорад ки ба қоидавайронкунии ҳаракат роҳ надода ҳаёти худ ва дигаронро ба хатар нагузоранд. ба муносибати рӯзи варзишгарон ҳамасола дар шаҳри Душанбе даҳо чорабиниҳои гуногун ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. имсол дар баробари дигар сабқатҳо марафони велосипедронӣ ташкил шуд ки дар раванди он варзишгарони касбӣ ва ғайрикасбӣ ширкат намуданд. бо мақсади арҷгузорӣ ба заҳмати варзишгарон, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ташвиқи ҷавонон ба варзиш, дар шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи варзишгарони кишвар марафони велосипедронӣ баргузор кардем. ин чорабинии варзишӣ бо иштироки намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Федератсияи велосипедронӣ, варзишгарони касбӣ, дӯстдорони тарзи ҳаёти солим ва ҷавонони фаъол баргузор шуда, рӯҳияи ҳамбастагӣ, ирода ва дӯстии варзиширо дар ҷомеа эҳё намуд. дар расми ифтитоҳи чорабинӣ қайд гардид ки ин гуна тадбирҳои оммавӣ на танҳо барои таҳкими саломатӣ ва баландбардоштани сатҳи худшиносии ҷавонон, балки барои рӯшан намудани нақши варзиш аҳамияти хоса доранд. иброз гардид ки баргузории чунин марафонҳои велосипедронӣ боиси таҳкими дӯстӣ, ҳамбастагӣ ва ташвиқи варзиш ҳамчун рукни муҳими зиндагии солим хоҳад гашт. дар заминаи сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Кумитаи олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бо дастуру супоришҳои эшон веломарафони имрӯза баргузор мегардад ки мақсади асосии баргузории тарғиби тарзи ҳаёти солим ва дӯстӣ байни варзишгарон ва оммависозии варзиши велосипедронӣ мебошад, баргузор мегардад. мо Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон ҳама кӯшишро ба харҷ медиҳем ки варзишгарони ҳарфаиро барои иштирок дар чорабиниҳои байналмилалӣ омода намоем ва варзишгарон ҳам низ аз чунин чорабиниҳо ба вуҷуд меоянд ва тарғибу ташвиқи ин гуна чорабиниҳо метавонад ҷавононро ба варзиши велосипедронӣ бипайвандад. сипас мусобиқа дар вазъияти тантанавӣ оғоз гардид. садҳо велосипедрон аз касбӣ то дӯстдорони варзиш ба сӯи хати аввал ҳаракат карданд. ҳама бо рӯҳияи баланд, иродаи қавӣ ва як ҳадаф ба марра расидан ва ғолиб омадан роҳи пурпечутоб ва пурталошро паси сар карданд. ҳар яке аз иштирокчиён бо суръату шавқу ҳавас роҳ мепаймуданд. ҳаракати рақибон дар роҳ на танҳо рақобати ҷисмонӣ буд, балки барои расидан ба ҳадаф буд. барои бархе ин аввалин марафон буд, барои дигарон боз як таифаи таърихӣ дар роҳи варзишӣ буд. сафи варзишгарон дарозу мураттаб, ҳар яке бо либоси варзишии худ роҳ мепаймуд. онҳо бо эҳтиёт ва ҳамзамон бо суръати баланд дар роҳи махсуси таъиншуда ҳаракат мекарданд. гоҳи рақибон паҳлӯи ҳам мерафтанд, гоҳи нафаре кӯшиш мекард пеш гузарад, вале дигарон бо устуворӣ мавқеашонро нигоҳ медоштанд. пас аз соатҳои ҳаракат, паси сар кардани роҳҳои пурпечутоби тӯлонӣ, ниҳоят велосипедронҳо ба марра наздик мешуданд ва дар ниҳоят аввалин шуда аз миёни варзишгарони касбӣ Даниил Мансуров ба ҷои муайяншуда расид. Велоспорт – это спорт для мужчин. В этом марафоне я приехал первым, я одержал победу. Я люблю этот спорт, буду заниматься им дальше. Я благодарю Таджикистан за то, что он устраивает нам эти все мероприятия. И надеюсь, велоспорт в нашем городе, в столице, будет продвигаться дальше. Таджикистан бапеш. ба ҳамин тартиб варзишгарон яке паси дигаре ба марра мерасид. дар ин миён дӯстдорони варзиш низ хеле фаъол буданд ва новобаста аз сину сол роҳи муайяншударо тай карданд.
سپس مراسم قدردانی ورزشکاران صورت گرفت. از میان ورزشکاران کسبی جای سوم نصیب عبدالنبی عمروف، جای دوم نصیب کامران قادیروف و نهایت جای اول را دانیل منصوروف به دست آورد. از میان دختران باشد جای سوم را ورزشکار دختر تاجیک آیگول امروخون به دست آورد. سیسی جای دوم و جای اول نصیب خسمتولینا کریستینا گردید. در میان ورزشکاران غیر کسبی یعنی دوستداران ورزش جای سوم را خدایدادوف سامان، جای دوم را الکس ویو و جای اول را ایگر استخف به دست آوردند. همچنین دو نفر پارالیمپیکسو اسمت طالب و احمد حفیظالله که اشتراکچی مسابقه بودند قدردانی کرده شدند. امروز ما در ولوماراتون اشتراک کردیم که بخشیده بر روز ورزشکاران تاجیکستان برگزار گردید. میان پاراورزشکاران اشتراک کردیم و جای اول را اشغال کردیم. تشکر خود را به شهرداری دوشنبه و فدراسیون ولاسپیدرانی تاجیکستان میرسونیم و با کمیته کار با جوان و ورزش شهر دوشنبه میرسونیم که بهر ما ورزشکاران چنین مسابقه را تشکیل و برگزار میگردانند. من طول 5-6 سال است که در این نمود ورزش اشتراک میکنم، تمرین میکنم و در چندین مسابقه ها اشتراک کرده جایهای نمایان را گرفتم. و سال 2024 به دولت قزاقستان رفته در آنجا هم اشتراک کردیم و نتیجه خوب نشان دادیم. تشکیل چنین چهاربینی‌ها نه تنها به رشد ورزش بلکه به تشکل جامعه سالم، فعال و بیدارفکر مساعدت می‌کند. ششم август در شهر دوشنبه مرحله انتخابی جام آسیا 2026 میان دسته‌های منتخب زنانه آغاز می شود. در مرحله انتخابی تیم‌های جوانان تاجیکستان، استرالیا، تایبه چین و فلسطین شرکت می کنند. همه بازی‌ها در ورزشگاه مرکزی جمهوری شهر دوشنبه برگزار می شوند. غالبان 8 گروه انتخابی و 3 تیم بهترین جای‌های دوم به قسم نهایی جام آسیا 2026 که در تایلند برگزار می شود راه می یابند. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. дар фарҷом баротон саломатию сарбаландӣ орзумандем. хайр, пирӯзманд бимонед.